بسم الله الرحمن الرحیم. дар мавриди адса задан ман мехостам як ҳадисро барои шумо нақл кунам ва пеш аз нақли ин ҳадис як воқеаро аз рӯзгори худам бароятон кӯтоҳ мегӯям. рӯзе бо ду нафар дӯстонамон нишаста будем ва ҳарду дӯстони ман забони модариаш забони арабӣ буд ва яке адса мезанад ва ман бошам ҳам алҳамдулиллаҳ гуфтам ва ҳам гуфтам ки ярҳамакуллоҳ, яъне худованд туро раҳмат кунад. ва дигар дӯсти мо ки наздики ман менишаст ба ман хитоб кард ва гуфт вай ки алҳамдулиллаҳ нагуфт, яъне ҳамду ситоиш барои парвардигор аст нагуфт, ту бояд хомӯш бошӣ. ва баъд аз ин ман бисёр фикр кардам ки чаро барои ман ин гуна хитоб кард. акнун ҳадисро бароятон нақл мекунам. аз Аннас бин Малик, аз ӯ Аллоҳ розӣ бошад, нақл мекунад аз расули худо саллаллоҳу алайҳи вассалам. рӯзе ду нафар дар назди расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам адса мезананд ва расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам ба яке аз онҳо мегӯяд ярҳамакаллоҳ, яъне Аллоҳ ба ту раҳм кунад, ва ба дигаре чизе намегӯянд. он нафари дигаре ки чизе ба ӯ нагуфтанд аз расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам суол мекунад: ё расулуллоҳ, барои чӣ шумо ба нафари дигар ки адса зад гуфтед ярҳамакаллоҳ, яъне Аллоҳ ба ту раҳм кунад, вале ба ман чизе нагуфтед? расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам чунин ҷавоб доданд: ӯ ба Аллоҳ ҳамду ситоиш кард, яъне алҳамдулиллаҳ гуфт, аммо ту нагуфтӣ. ин ҳадис дар китоби Бухорӣ ва ҳам Муслим мавҷуд аст. аз Абу Ҳурайра разиаллоҳу анҳу расули худо саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд: ҳар вақто ки яке аз шумо адса занад, пас бояд алҳамдулиллаҳ, яъне ҳамду ситоиш барои парвардигор аст бигӯяд, ва бародар ё дӯсти ӯ бар ӯ ярҳамакуллоҳ, яъне Аллоҳ туро раҳмат бикунад гӯяд. пас ҳар вақто ки бар ӯ ярҳамакуллоҳ гӯяд, пас бояд шахси адса дода бар ӯ бародар ё дӯсте ки ярҳамакаллоҳ гуфтааст яҳдикум аллоҳу ва юслиҳу ва лакум, яъне Аллоҳ шуморо ҳидоят бикунад ва ҳоли шуморо некӯ бигардонад бигӯяд.